дар комиссариати ҳарбии ноҳияи Шахринав бахшида ба даъвати баҳории ҷавонони чорабинӣ тантанавӣ доид гардид. дар чорабинии мазкур намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, ҷамоату деҳот, комиссари ҳарбӣ, падару модарон ва собиқадорони ҷангу меҳнат ба сухан баромада қайд намуданд ки мутобиқи талаботи моддаи 43 сарқонуни ҷумҳурии Тоҷикистон ҳифзи ватан қарзи муқаддаси ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон аст. фаромӯш набояд кард ки ҷумҳурии Тоҷикистон баъди ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ соҳиби артиши миллии худ гардида иқтидори мудофиавии он сол то сол густариш меёбад. ҳоло дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавонони ба ору номуси ватан, афсарону сарбозон донишу маҳорати худро баҳри ҳимояи манфиатҳои давлат ва амнияти кишвар сайқал медиҳанд. ҳамчунин қайд карда шуд ки хизмати ҷавонмардон ба қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон оромиву осоиштагии ватанро ҳифз намудан ин қарзи ҳар як шахси ба ору номус мебошад. бояд қайд намуд ки артиши миллӣ такягоҳи давлат ва сипари миллат аст. ҳар қадар давлат муқтадир ва пояҳои давлатдории он мустаҳкам бошад, ҳамон қадар ҳаёти осоиштагии ҷомеа бештар таъмин мегардад. комиссариати ҳарбии ноҳияи Шахринав дар асоси қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи уҳдадории умумии ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ дар рӯзи аввали даъват иборат аз 33 нафар даъватшавандаи ихтиёриро ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон сафарбар карда истодааст. комиссариати ҳарбии ноҳияи Шахринав аз аввали моҳи соли ҷорӣ бо иштироки намояндагони ҷамоатҳо, фаъолон, собиқадорони ҷангу меҳнат, собиқадорони қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар давоми як моҳ дар ҳамаи ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳия корҳои фаҳмондадиҳӣ бурда ба мардум моҳияти қонун, моҳияти хизмати ҳарбиро фаҳмонида ва ҷавононро ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҷалб намудем. бояд қайд намуд ки айни ҳол наздик ба 500 нафар ҷавонони ноҳияи Шахринав дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар марзу буми кишвар қарзи модарватанро адо менамоянд. чун хизмати модарватан қарзи ҳар як шаҳрванди ба ору номуси кишвар аст. фарде мегӯяд ки ман соҳибватан ҳастам, ҳатман ӯ дар дифои ватани хеш бошад. дар охири чорабинӣ баҳри болидагии хотири ҳозирин аз тарафи кормандони шӯъбаи фарҳанги ноҳияи Шахринав як барномаи консертӣ ки он аз шеъру суруди ватандӯстона ва намоишҳои ҷолибу рангин иборат буд пешкаши навазкарон гардид.